испания макони бисёр ёдгориҳои ҷаҳонӣ ва яке аз пуриқтидортарин мамлакатҳои ҷаҳон аст. Он бо манзараҳои гуногуни табиии худ шӯҳрат касб кардааст. аз кӯҳҳои бошукӯҳи Пиреней то биёбони Таберн, аз водиҳои сарсабз то соҳилҳои беохир, дар ин сарзамин ҳар сайёҳу гардишгар мувофиқи таъби худ маконе барои истироҳат пайдо карда метавонад. дар кӯҳҳои он барои велосипедронӣ ва лижаронӣ дар фасли зимистон имкониятҳои васеъ фароҳам оварда шудааст. боғҳои миллии Испания ба монанди Сера Невада ва боғи миллии Тейде бо зебоии нотакрори худ воқеан касро ба ҳайрат меоранд. аммо чаро дар зикри ҷойҳои ҷолиби Испания номи шаҳри Барселона набошад? барселона аз зумраи шаҳрҳои беназири ин кишвар аст, ки дар он ганҷинаҳои зиёде ба монанди маъбади Саграда Фамилия, боғи Гуэл, хиёбони машҳури Ла Рамбра, варзишгоҳи Камп Нау ва осорхонаҳои зиёде, ки осори Пикассо ва Мироро дар худ нигаҳ медоранд, қомат афрохтаанд. дар миёни ҳамаи ин мавзеъҳои диданӣ бешубҳа Саграда Фамилия, маъбади бошукӯҳ, ки меъмории нотакрореро соҳиб аст, мақоми хосае дорад. ин иншоот на танҳо рамзи Барселона, балки ин яке аз шоҳкориҳои бузурги меъмории ҷаҳон маҳсуб меёбад. сохтмони он соли 1882 оғоз ёфта, пас аз як сол масъулияти сохтмони онро Антонио Гауди, меъмори маъруфи Каталония, ба ӯҳда гирифтааст. тарҳи маъбад сохтмони 18 бурҷро дар бар мегирад ва бо баландии 172 аз 5 метр баландтарин бурҷи мазҳабии ҷаҳон гардидааст. антонио Гауди 43 соли умри худро ба ин лоиҳаи бошукӯҳ бахшидааст. вай соли 1926 вафот кардааст ва дар дохили ҳамин қаср ба хок супурда шудааст. ба ҷои хати анҷом Саграда Фамилия ба осори зиндаи таърих мубаддал гашт, ки сохтмонаш то имрӯз идома дорад. ин маъбад соли 2005 ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардид. ҳамасола беш аз 4,5 миллион нафар аз он боздид мекунанд ва ҳазорон сайёҳ барои дидани ин шоҳкории нотамом, ки ҳар рӯз шукӯҳу маънои нав мегирад, ба Барселона меоянд. бале, Испания бо табиати рангоранг ва шаҳрҳои афсонавиаш, аз ҷумла шаҳри Барселона, дар дили ҳар як сайёҳ доимо ҷойгаҳи хосае дорад.